Мардак, мардак, ҳамсинфот хабаргирит омадиян. Ассалому алайкум. Янга соза салом. Ва алайкум салом бе. Салом алайкум. Бе, бе, будурай. Марҳамат. Марҳамат. Хуш омадед. Саломат бошед. Саломат бошед. Муборак бошед. Сози акаст. Муборак бод. Хушбахт бошед. Хуш омадед. Эй раҳмат, раҳмат. Хуш омадед. Бону шуда. Акаҷон, норосто. Акаҷон, духтур гуфтагия ки дар як рӯз 50 грамм нӯш, инами ҳар рӯз менӯша, ҳар рӯз аҳволаш ҳамия. Суннатуллоҷон, дӯсти ҷонӣ, мебахшед, духтур гуфтааст ки охир 50 грамм мумкин аст, охир ту ина гирифти ҳозир, ҳа, дилшодҷон? Ҳечи намондам. Чӣ хел мешавад? Рост мегӣ, рост мегӣ ака. Гапи ангатам дурустай, гапи духтурам дурустай. Охир чӣ? Охир мана духтур гуфта ки дар як рӯз 50 грамм мумкин аст. Суннатуллоҷон, охир инҷо як литра дилшод, як литра ю. Леки ҳама сада имрӯз ман ҳисоби соли 2032 нӯшидастам. Дӯстони азиз, медонам ки шумо авиакасси арзон кофтесен, намедонед билет аз куҷо бигиред. Ба шумо компания Шаҳнозара тавсия медиҳем. Бо дили пур ба тамоми дунё ба боварӣ билет харидорӣ намоед. Хизматрасонишон ба сатҳи баландай, нархҳошон хеле арзонай. Марҳамат, дар ватсапшон нависед. 24 соат ба шумо ҷавоб медиҳанд. Ҳей! Тинҷай фарёд кардин мана? Ҳо, тинҷӣ. Чӣ гап? Хоки тинҷай, а? Як марде ки капи калон изо намекашӣ, айба намедонӣ ту. Як мошинаи мара зангирима, думдуми зенима исмери, усмери. Э тоба ки додар ҷон, э тӯҳмат наки додар, э додар. Хаб ку. Э додар, гӯш кун, ман ҳамин раҳ данам, ҳамин омада гузашта самдам ки ҳамин омада баробар ҳамин хид. Папа наку, ҳоли ман мерам пеши раиси маҳалла. Ҳамаша гав мезанам, тамоми қишлоқда эълон мекунам ки акай Комил аламхел даст ба амхели корҳои беҷо задеса. Э, э, додарҷон, э, айни. Ман рафтам. Э, додарҷон, э, э, додар, я бе, ҳамин айни филмда мара шарманда накун, илтимос. Анди чӣ хоҳиши дошта бошӣ, хоҳишта иҷро мекунам, мара таҳмат накун, додарҷон, мара таҳмат накун, дар номи садқо, чӣ хоҳиш дошта бошӣ, анди иҷро мекунам. Гӯш кун, хай, гӯш кун. О, анами бушки атонро дидӣ? О, ам сафеда? О, сафеди калонай ку? Амро дидӣ? О, уҷо сатилоро дидӣ? Сатилора. Хо, хо. Мери ай поёни қишлоқ, анам сатилоро мегирӣ, меоӣ, анами як тон бушкара пури об мекунӣ. Майлиш, майлиш, дар номи садқо, майлиш, майлиш. Тез кун. Илтимос. То ди як соат вақт. Шит, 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 шит. Ҳей! Ҳа? Як бор пеши ман биё? Не, ман дигар намерам. Сатилои обтон тамом шид чӣ?